Салом, бинандагони азиз, шумо барномаи Ахбори Озодиро дар пахши мустақим тамошо доред, ки таҳаввулоти ахири Тоҷикистону ҷаҳонро манзуратон мегардонад. Имрӯз 24 июн ин мавзӯъҳоро дорем. Ҳукумати Толибон эълон намуд, ки шумораи ҳалокшудаҳо дар заминларзаи охир ба 1150 нафар расид ва онҳо амалиёти наҷотро қатъ карданд. Дар шаҳри Душанбе намоишгоҳи байналмилалӣ баргузор шуд, ки муштариёнро зиёд ба ваҷд наовардааст. Ҳама ҷода ин нарх ё ки не? Просто мода ин компактна. Ва мардикорони ӯзбекистонӣ ба кор дар Қирғизистон таваҷҷӯҳи зиёд нишон намедиҳанд. Ҳоло ба мо гурӯҳи корӣ лозим аст, аммо одам намеёбем. Узбекҳое ки бо мо кор мекунанд, хешовандони худамон ҳастанд. Аммо шурӯъ мекунем аз як хабар. Шаҳрванди Тоҷикистон бар асари ҳамлаи мушакӣ ба тарабхонае дар шаҳри Чугуеви вилояти Харкови Украина кушта шудааст. Ҷасади Измиддин Зайниддинови 38сола рӯзи 23 июн пас аз берун кардан аз харобаҳои қаҳвахона дар яке аз қабристонҳои Харков ба хок супурда шуд. Дар сафорати Тоҷикистон дар Киев хабари марги ин шаҳрванди Тоҷикистонро тасдиқ карданд ва гуфтанд, ки ӯ 2 соли пеш аз Русия барои кор ба Украина омада буд. Измиддин зодаи ҷамоати Навгилеми шаҳри Исфараи вилояти Суғд буда, ҳамсар ва ду кӯдак дорад. Харков аз ҷониби нирӯҳои Русия мушакборон мешавад, вале дақиқан маълум нест, ки ин мушак аз кадом самт ба қаҳвахона афтодааст. То кунун хабари марги наздик ба 20 шаҳрванди Тоҷикистон дар ҷанги Русия бо Украина расонаӣ шудааст, ки аксари онҳо низомиён мебошанд. Маъмурияти Толибони Афғонистон амалиёти ҷустуҷӯ ва наҷоти қурбониҳои заминларзаи ахир дар вилоятҳои шарқии Пактико ва Хустро, ки дар марзи ин кишвар бо Покистон қарор доранд, хотима бахшиданд. Толибон тавзеҳ надоданд, ки чаро баъд аз 48 соати ҳодиса амалиёти наҷотро қатъ карданд. Ба гуфтаи онҳо, дастрасии зарардидагон ба дору ва маводи ғизоӣ ҳамоно нокифоя аст. Тафсилот дар гузориши Искандари Хоҷамирзода. Рӯзи 24 июн мансабдорони ҳукумати Толибон шумораи қурбониҳои зилзилаи 22 июнро ба 1150 нафар ва теъдоди маҷрӯҳонро ба 1600 нафар баробар донистанд. Муҳаммад Насим Ҳаққонӣ, сухангӯи Вазорати ҳолатҳои фавқулодаи ҳукумати Толибони Афғонистон, мегӯяд, бар асари зилзилаи рӯзи чоршанбе дар манотиқи дурдасти канори марз бо Покистон наздик ба 10 000 манзил пурра ва ё қисман вайрон шудааст. Ӯ афзуд, ки амалиёти ҷустуҷӯи қурбониҳо хотима ёфт. 23 июн Ҳаққонӣ ба Радиои Озодӣ гуфта буд, ки дарёфти омори дақиқи талафот душвор аст, зеро дар минтақаи офат шабакаи телефонӣ хуб кор намекунад. Номбурда илова карда буд, ки таъмини даво ва маводи ниёзи аввалия ба минтақаҳои офатзада дуруст ташкил нашудааст. Ин суханонро сокинони деҳоти офатзада ҳам тасдиқ мекунанд. Хешовандонам дар канори хонаи ман иқомат доранд. Дар заминларза ҷиянам 10 узви оилаашро аз даст дод. Танҳо як зану фарзандаш зинда монданд. Чор узви оилаам ба ҳалокат расидааст. Мо ба кӯмак ниёз дорем. Хонаамон пурра вайрон шуд. Шаби гузаштаро зери борон дар берун гузарондем. Дар оилаи ман қурбонӣ нест, вале тамоми чорвоямон дар зери хок монд. Ин хонаи бародарам аст, он ҳам пурра вайрон шуд. Ин хонаи дӯстам мебошад, ки 10 узви оилаашро аз даст додааст. Субҳи барвақти 22 июн зилзилаи баробар бо 6,1 дараҷаи ченаки Рихтер вилоятҳои Пактико ва Хусти Афғонистонро такон дод, ки марказаш дар тахминан 160 километрии ҷанубу шарқи шаҳри Кобул, пойтахти Афғонистон будааст. Дар шаҳри Душанбе бошад, намоишгоҳи байналмилалии молу маҳсулоти ватанӣ ва хориҷ аз кишвар ифтитоҳ ёфт, ки дар назар аст то 2 рӯзи дигар идома ёбад. Баъзе намояндагони ширкатҳо мегӯянд, дар шароити феълӣ сафи муштариёнашон коҳиш ёфтааст ва маҳсулоташон ба муаррифии бештар ниёз дорад. Вале сокинон дар суҳбат бо Алишер Зарифӣ ва Шаҳлои Абдулло гуфтанд, ки интизороташон аз ин чорабинӣ бароварда нашуд. Намоишгоҳи молу маҳсулот дар шаҳри Душанбе. Ҳузури сокинон камранг аст. Ташаббускорони ин намоишгоҳ умедворанд, ки баргузории он ба рушди иқтисоди кишвар мусоидат хоҳад кард. Пеш аз ҳама баланд бардоштани иқтидори рушди содиротии Ҷумҳурии Тоҷикистон, дарёфт намудани шарикони ҳамкор, созмон додани корхонаҳои муштарак дар соҳаҳои афзалиятноки Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Дар ин намоишгоҳ беш аз 70 ширкатҳои ватанию хориҷӣ ширкат доранд. Соҳибкорон мегӯянд, ҷанги Русия бо Украина ва тағйирот дар бозори беруна ба кори онҳо низ таъсир гузошт. Хеле таъсир кард. Савдо наздик ба 40% кам шуд ва истеҳсолот ҳам дар натиҷа кам гардид. Конвертатсияи пулҳо нашуду ҳамин хел сустӣ ва савдо кам шуд. Ин бигӯем ки ҳамин ва пастравии нархи симент ёфт. Сокинон пайваста мепурсанд, ки чаро қурби доллар поин рафтаасту, аммо нарх бетағйир монд. Тоҷирон мегӯянд, онҳо вобаста ба қурб нархро поин бурданд. Вақте ки қурби доллар поён рафт, мо нархҳои маҳсулотамонро поён фаровардем. Чанд фоиз? 10-15 фоиз. 20 фоиз. То 20 фоиз арзон шуд? Бале. Я ҳисоби қурби доллар. Бале, бале. Онҳое ки аз ин намоишгоҳ маҳсулот харидорӣ карданд, мегӯянд, поинравии нархро чандон эҳсос накарданд. Нархҳои чизе ки мо харидем, ҳамон нархи бозор. Помидор 5 сомон, либан 5 сомон, чой 12 сомон. Агар кофтуков кунед, ҳамон 12 сомона меёбед магазинода. Чи мороженое 4 сомон, 3 сомон, напитка 5 сомон. Худотон фикр кунед, ҳама ҷода ҳамин нарх ё ки не? Просто мо да ин компактна омадем, якбор ҳама харид мекунем. Ташкили ин намоишгоҳ дар ҳолест, ки сокинон борҳо таъкид кардаанд, ки интизориҳояшон аз чунин намоишгоҳҳо бароварда намешавад ва дар аксар ҳолат нархҳо барояшон дастрас нест. Ҳарчанд мақомот ҳадаф аз ташкили онро муаррифии маҳсулоти ватанӣ ва ҷалби сармояву таъсиси корхонаҳои нав мегӯянд, вале қатъи кори соҳибкорон, фазои номусоиди соҳибкорӣ аз нигарониҳоест, ки пайваста дар доираи коршиносон садо медиҳад. Барномаро идома медиҳам. Дар Қирғизистон барои парвариш ва ҷамъоварии пахта коргар намерасад. Агар пештар дар навоҳии ҷанубӣ коргарони мавсимӣ аз Ӯзбекистон ба пахтачинӣ машғул буданд, акнун кишоварзони қирғиз маҷбуранд ин корро мустақилона анҷом бидиҳанд, зеро муҳоҷирон аз кишвари ҳамсоя ба манотиқи марзии Қирғизистон барои кор камтар меоянд. Ҳоло дар пахтазори ҷануби Қирғизистон кор бо ҷӯшу хуруш идома дорад. Ин гармтарин минтақаи кишвар аст. Дар ноҳияи Нукен дар фасли баҳор аллакай ҳарорати ҳаво аз 35 дараҷа зиёд мешавад. Ҳоло пахтакорон ба тоза кардани алафҳои бегона машғуланд. Бо сабаби нарасидани нерӯи корӣ мо бо мошин ба маҳаллаҳо рафта коргар меҷӯем. Рақамҳои телефонашонро гирифта ба сокинони маҳалла занг зада якҷоя ба саҳро меравем. Танзила Абдулҳақова соли дуввум аст, ки дар заминаш пахта мекорад. Вай маҷбур шуд хешу табор ва ҳамсояҳоро ба ёрӣ даъват кунад. Дар ин қиттаҳо асосан занон кор мекунанд. Бештари кишоварзон барои кор дар заминашон занонро аз Ӯзбекистон киро мекарданд. Ҳамаи мо аз як маҳаллаем. Келинҳо, духтарон, хоҳарҳо ҳама барои ёрӣ додан омаданд. Агар дар як оила 2-3 нафар калонсол бошанду келинҳо ба кори рӯзғор ва фарзандон андармон бошанд, ба ёрии онҳо хешу табор ва ҳамсояҳо меоянд. Ман ҳам дар баробари онҳо кор мекунам. Барои он ки заминро сари вақт аз алафҳои бегона тоза кунем, ҳама ба саҳро баромадем. Қаблан коргаронро аз Ӯзбекистон даъват мекарданд. Ҳоло меоянд ё не, намедонам. Наздиктарин гузаргоҳи марзӣ то Ӯзбекистон ҳамагӣ 5 ва ё 6 километр аст. Ҳангоми пандемия байни кишварҳо сарҳад баста буд, аммо вақте маҳдудият бардошта шуд, коргарони мавсимӣ аз Ӯзбекистон дигар барои кор ба Қирғизистон барнагаштанд. Бо оғози пандемияи COVID-19 кишоварзон бо сабаби арзон шудани нархи пахта аз кишти он даст кашиданд, аммо соли гузашта вазъият тағйир ёфт. Дар давоми 3 ё 5 соли охир майдони пахта 2000 гектар кам карда шуд. Ҳол он ки пештар ин рақам ба 7 ё 8 ҳазор гектар мерасид. Соли гузашта арзиши 1 кило пахта бори аввал аз 100 сум гузашт ва деҳқонон ҳоло ба кишти он ҳавасманданду пахтазорҳо низ бештар мешаванд. Акнун деҳқонон бим доранд, ки тирамоҳ ҳангоми пахтачинӣ аз нерӯи корӣ камбуд хоҳанд дошт. Теъдоди андаки муҳоҷирони узбек, ки барои кор ба Қирғизистон меоянд, дар сохтумонҳо машғулият. Дар байни сокинони маҳаллаи мо ягон коргар нест. Масалан, ҳоло ба мо гурӯҳи корӣ лозим аст, аммо одам намеёбем. Узбекҳое ки бо мо кор мекунанд, хешовандони худамон ҳастанд. Мо онҳоро даъват кардем, маош мегиранду боз бармегарданд. Раиси деҳаи Қизилту Замирбек Асибоев мегӯяд, аз он ки узбекҳо ба Қирғизистон барои кор меоянд, ҳар ду тараф фоида мебинад. Сокинони маҳаллӣ бо нархи арзон коргар пайдо мекунанд ва хориҷиҳо бошад пул ба даст меоранд. Албатта, ин ҷо мисли Русия нест, аммо агар хуб кор кунӣ, 20 ё 30 ҳазор сом гирифтан мумкин аст. Ва агар устои хуб бошад, ҳатто метавонад то 50 ҳазор сум маош гирад. Ин қулай аст, зеро мо ҳамсоя ҳастем ва барои коргарон сафар ба Русия зарур намешавад. Дар ҳамин ҳол омори дақиқ дар бораи теъдоди муҳоҷирони кории узбек дар Қирғизистон вуҷуд надорад. Бахши қобили мулоҳизаи онҳо ба таври ғайриқонунӣ кор мекунанд. Корфармо ва коргар байни ҳам шифоӣ шартнома мебанданд. Ба иттилои Раёсати муҳоҷират, аз аввали сол танҳо 55 шаҳрванди Узбекистон расман иҷозати кор дар Қирғизистонро гирифтаанд. Ва чандин маҳаллаи навбунёди шаҳри Хуҷанд, ки 15 соли пеш онҳоро тақсим намуда буданд, ҳанӯз ҳам мақомот оби нӯшиданӣ наоварданд ва сокинон аз набуди он ранҷ мекашанд. Онҳо дар муроҷиати паёпай ба Радиои Озодӣ гуфтанд, ки чандин сол боз ба мақомот муроҷиат мекунанд ва интизори амалишавии ваъдаҳояшон ҳастанд. Фарзон Муҳаммадӣ ба маҳаллаҳои беоби Хуҷанд рафт ва аз вазъи зиндагиашонро ба риштаи тасвир кашид. Гулзормо аз аввалин сокинони маҳаллаи якуми шаҳри Хуҷанд аст. Вай ба сабаби надоштани ҷойи истиқомат 4 кӯдаки ятимашро соли 2011 ба ҳамин ҷо оварду ба сохтмони хонаву зиндагӣ шурӯъ кард. Вале мушкили беобӣ ба зиндагии беин ҳам душвораш гарониҳои зиёд овард ва муҳтоҷи борон сохт. Оби борон мебиёяд, мана ин бочкаҳое мемонем, ҷош омдагида мехӯрем, обамон набудигинда, обамо қимат додигинда, аз сабабе ки раҳомо дур оби тоза намебиёрад вай мошин тоза мегӯд, мегӯяд тозаам оё ҳаст ё нест. Баъзе одаме ҳаст лиш нахӯди, ман оби харидае ки мошин мебиёрад хӯрдам наметавонам. Мисли ҳавлии Гулзормо тақрибан 1,5 ҳазор ҳавлии дигар дар маҳаллаҳои якум ва дуюм, ки бо номи маҳаллаҳои нав машҳур аст, бештар аз 10 сол боз об надоранд. Ин маҳаллаҳо дар наздикии кӯҳ ва дар доманаи даштҳо ҷойгир шудааст. Сокинонаш мегӯянд, ҳоло дар фасли тобистон беобӣ ва гармии тоқатфарсо онҳоро хеле нороҳат месозад. 8 сол об харида. Манавар 500 литр ҳай, анавар пушка. Вай ба пушти мошинаш мекашонад, 8 шаб мекашонад. Мана туалет, ванна ҳай, оха хона хонда. Ани чотта бачи майда. Набуди об ва дигар хизматрасониҳо боис ба он шудааст, ки сокинон ба ин маҳаллаҳо барои иқомат кам меоянд. Онҳое ки ба нияти сохтмон хонаҳои қаблияшонро фурӯхта буданд, ҳоло ба гуфтаи ҳамсояҳояшон дар иҷора менишинанд. Ма ондиги ма 2017 муроҷиат карда будем, мо атия доданд, ки мешавад, об мешавад, ҳамаш мешавад гуфтанд. Ҳозир маблағ несту, шамол ва як контейнери ғалтонда ва як ҳама ҷоя распо кардасу гуфта, ҳамин хел гуфта будану. Ҳолиам мана омда кофта мондагӣ, ҳолиам об нест. Масъулони идораи обёрии шаҳри Хуҷанд мегӯянд, ҳоло бештар аз 5 маҳаллаҳои навбунёди шаҳр ба оби нӯшиданӣ дастрасӣ надоранд. Бо сипос ба шумо, бинандагони азиз, ки то ин лаҳзаи барнома моро тамошо кардед. Нашри навбати Ахбори Озодӣ ба анҷом расид, вале хабару гузоришҳои навтарин дар вебсайти мо ва Озодӣ видео гузошта мешаванд. Умедворам, дар 2 рӯзи оянда истироҳати хуб дошта бошед. То дидори навбатӣ, Худо нигаҳдори ҳар яки шумо.